Production. талбанда ҳар рӯз меоя ай хонаи ҳаме чӣ хел мегӯяна ки талбандагӣ мекуна ҳар хонада ба як хонада одат мекуна меоя ҳама ҳар рӯз дара так мезана соҳиби хона мега ки талбанда омад барои нонуш бутен меора нонуш метан мера холоса дуюм рӯз мея сеюм рӯз мея чорум рӯз як ҳафта гаранг мекунам хонара ҳаштум рӯза мея дара так мезана нонуш метан мега ман нону мегирам мега охе бародар ҳами омади хай талбанда охе омади хайр кардесим на нону додем мега ман нону намегирам мебурора пулиш метам мега хай на ман пул мега ман пулавну мегирам мега барои чӣ мега мада торт биёрем мега охе бародар то омадӣ охе ҳамин хайр гуфти хайр кирем нону додем намегирӣ пулу додем намегирӣ бо чӣ гап печида ки имрӯз бо торт гуфтесаи мега охе имрӯз ман зодурӯз дорам маълим талабаро мега ки аҷод бихи талаба аҷош мехезам мега ки ман 11 сола тира дарс метавам ягон бор надидам ки ту дастовар дорӣ дар саволи ман ҷавоб битӣ бигӯй ки фалон савол ҳамин хел мешавад ту чӣ ба ягон саволи ман ҷавоб наметӣ ман медонам ки ту як фарзанди бесаводӣ ман барои ту як саволи оддӣ метавам хоб аҷош мехезам мега ки ту бигӯ ки гов ба ақла ё гӯспан талабаи тараф шунига мекунам мега маълимҷон гов мега акиҷо медонӣ ки гов кани исбот ку мега маълимҷон ман дар раҳ дидам ки мошин рафта истабуд гов истод мошин гузашт ба гов раҳ гузашт рафт значи гов ба ақл буда мега гов ба ақл мега о гов ба ақл мега гӯспан чӣ мега маълимҷон дафту гӯспанда мега чӣ ба мега гӯспан ранги гова як хел чӣ хел бигем зодурӯз на зодурӯз мехеза кам нӯшидагӣ маст аласам хел омадисаки ки оилаш телефон мекунад мега мардакҷон мега лабай занак мега ки охи рӯз хонада меҳмон омада бахшиш мардакҷон ман успед накардам ай садиқ бира бачара биги биё мега хоб шудай мехеза рост садиқ мерава зодаги ҳамихай гуфтиу гапо клетай сини раисаи садиқ мега апаҷон ҳану бачаи мара биги биё ман барамша ба мега ки охи бародар ман хита якум бора дидистам иҷа пири гудакай биё бибин охи бачита ки шинохтӣ биги бар тамошо мекунад гудакора ки намешноса мега любой шабиги биё бо саҳар меёру дар соли нави 2017 барои ҳамаашон муваффақият барои шумо оҳангҳои беҳтарин сурудҳои беҳтарин ва чақчақҳои ширин зиндагонии пурфайзу баракат дарсхонаҳои пур аз нӯши неъмат таманно дорем як қарсаки дига мезанем соли нав муборак шавад